салом алайкум ба радиои озодӣ ва дигар шахсоне ки моро тамошо мекунанд. ама аз апаи Гулхоҷа ва дигар ҳамкоронаш илтимос мекунем, хоҳиш мекунем ки ҳамин чизое ки ман нишон медиҳам амира мақсад нигоҳ кунам, бинед чӣ гуна кӯчаҳои хушрӯ, кӯчаҳои зебо обод кардем. мо мақсад ҳамин қачкани зиёда аз 15 сол қариб 20 сол мешавад зиндагӣ мекунем ва ягон грамм на ба қайдмон мегиранд, на ягон чиз. то чӣ дараҷа аст мерем, мисол ҷамоатҳо, ҷамоати Зайнабобод, маҳаллаи мо Истиқлол 4, Истиқлол 5 ном дорад. ҳамқа мерем, мисол шикоят мекунем, ариза менависем, ҳатто моро ба назар намегиранд. шумо хоҳиш мекунем, илтимос мекунем ки ҳамин чизи маро нишон диҳед ва шумо мақсад бирасонед ки ҳамин шояд ягон вазифадор, ягон одами баинсофе дар боло пайдо шавад ки моро ба доди мо бираса. мисол фарзандои падари мо ва аҳлу оилаи мо уже аллакай 18 сола гузашта, янӯ соҳиби паспорт ҳуҷҷат нестанд. мо мехоҳем ба қайд монем, мо ҳам мехоҳем ки соҳиби ҳуҷҷат паспорт бошем. илтимос, ҷамоати Зайнабобод, ноҳияи Рӯдакӣ, Истиқлол 5.